ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд ки пешкаши мо карданд ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан дорем, метавонем ки дар номераи имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро дар имо ватсап то подлиса кунем. марҳамат, рафтем. якум хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фирдавсӣ, рӯпарӯи байназираи Истиқлол, яъне ки пеши бозори Султони Кабир мешавад. ҷои беҳтарин аст. маҳсулоти заминашон 2 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардаги тайёра ки якта калидори дароз, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш дарунуш аст. яктага подвали 5 баша дорад ки дарунуш калонай подвалашо такшуда медароем. гирди хона полни худ маҳкам рӯи ҳавлии ситяшкадаги хонаҳо ремонти замонавӣ обсоид ҳамаш аст. дар пеш хона мактаб, садик, мағозаи калон, стадион, ҳамин хел чизҳои лозимӣ ҳаст. ҷои беҳтарин срочно мегӯяд, яъне ки мефурӯшем сумдалкура ба ҳам хотир хона уже тайёр аст, полни худ ремонти замонавӣ. дӯстон, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад, бо нархи арзон мегӯяд мефурӯшем. дар тирезаҳои пластикӣ ҳамаш қоидави нав карда омода аст. хона ҷои нағз аст. кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. рақамошон дар поини видео аст. дута рақамошон метавонед ки бештар маълумотша аз ҳамин рақамҳо гирем. шумо агар хонаи фурӯшӣ, замин, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш, барои реклама дошта бошед, метавонед ки маълумоти пурраша, қатъи суратош дар номери имо ватсап роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. аз шумо хоҳиш меонад ки фақат лайкотона мондан гирем ва видеонавори мо силкаша подлиса кунен. чӣ хона ки ба шумо лозиме нависед. албатта мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем то охираш тамошо кунем. дар ахирам заминҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе дорем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи ВАХШ, дар кирифи дуюм қарор дорад. аз бозори ҳоҷи шариф то ҳамин худана 8 километр роҳ аст. маҳсулоти заминашон 7 сотиқ замин аст ки 5 дар хона кардага, хона коробка аст, якта калидор, ошхона, баня ҳамаш дар дуни хона аст ки дар пешам навес дорад, яъне ки хонаҳо дар оншон калон ки меҳмонхона, баня ҳамаш кадаги хонаи проектҳои нав. дӯстони азиз, ки нағзи фақат ҳам коробкаи худо дигаша мекунем. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки бозам савдо ва муомила мекунем. агар соҳибшон дар инҷа обсудиш бе проблем, яъне ки ҷои нағз замини обӣ аст. дӯстон, одамо уже зиндагӣ кардаистанд. ба кадоми шумо агар ҳамин хона лозим аст, марҳамат, рақамошон аст, рақамҳои расияшон дар ин рақам имо ватсап дорам. метавонед ки занг занед ки нависед, бештар маълумотша гирем. фақат аз шумо хоҳиш меонад ки лайкотона мондан гирем ва ҳамин видеонавори моро дар имо ватсаптон подлиса кунем. замини фурӯшӣ назди ҳавлиги аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Фархор, дар кӯчаи Умари Хаём гуфтага аст, поёни 14 мега соҳибшон, яъне ки замини ҷои беҳтарин аст. маҳсулоти заминашон 4 сотиқ замин аст ки замини обӣ аст, фундаментошам уже қашрехтаги аст, ҷои нағз, срочно фурӯхта лави роҳ аст. кадоме ки медонад пешошда магазин, мағоза, ҳама чизи лозимӣ ҳаст ки дар инҷа уже скватер на канда рафтест. бо хайр аниқ карда мегирем, бо нархи арзон фурӯхта мешавад. нархаш 20 000 сомон ки боз муомила мекунем. мега срочно сум далкура замина фурӯш намодан. дар инҷа вообще замин ёфтан қин аст, яъне ки якам мисол сум далкур шуда ба ҳамин хотир заминшона фурӯш намодан срочно мега дагиш мега дар дурони квартира ҳаст ки чӣ хеле хутон дидистен. ба кадоми шумо агар ҳамин вариантошон мувофиқ бошад, марҳамат, дар поини корбон мешавад. метавонед ки маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳои поимода гирен. ростигам намедонам чанд этажа дома, не ки нагуфтиян, не ки дар сеюм ошонаш қарор дорад мегӯяд соҳибшон. сехонака квартира аст, ҷои беҳтарина мега, ҳама чизҳои лозимӣ мега дар наздикиш ҳаст, масҷид, мактаб, ҳама хел чизҳо ҳаст. марҳамат, занг занед, дига маълумотша гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Восе, дар деҳаи пӯшёни поён гуфтага аст. пӯшёни поён ҳам хел маълумот аст. хайр худатон аниқ кадам мегирен.
маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта калидор ҳаммом ошхонаш мега дар дарони хона ҳастай. гирди хона маҳкам аст, бания ва дигар чӯша бо дар берун дорад ки дарахтони мевадиҳанда ремонти хона ремонти нағз аст, барои зинда кардан 100% омода аст. бо нархи 125 000 сомонӣ фурӯхта мешавад ки бозам амира савдо ва муомила мекунем. мега 125 000 савдош дар назди хона. вариантҳои алиши ҳам дорад, ба ягон квартира ки дар шаҳри кӯлоб бошад мегӯяд алиш мекунем. дӯстон рақамошон аст, хай бохту аниқ қадам мегирен, срочно мега фақат одамони харидор бошад, яъне ки муомила мекунем. мега ҳамаи хонаш мегӯяд 100% бо дар беруша мега временка дорад, яъне ки дидесен дар кухни гарнитур мисол мебел ҳамаи чизош муҳайё будай. қайтишон алоқа кунем, муомила кунем, хонара мега бо нархи арзон мефурӯша, мегӯяд срочно. фақат аз шумо хоҳиш ки лайк кутана мондан гирем ва видеонавори моро дар имототон падлисаш кунем. квартираи фурӯши навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Испечак. як хонага квартира аст дар якум ошина. қарор дорад 26 квадрати метр аст ки обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термиз, кондитсионер, телевизор, мебел, шифонер, отопление, қолинои нав, ремонтош ремонти нағз аст. бо ҳамаи шароитош яъне муҳайё аст. срочно мегӯяд мефурӯшем бо нархи 230 000 сомонӣ. боз мегӯяд яъне ки муомила мекунем, кадоме ки мехарад аввал биёд квартира аз пеш бинад ё ки занг занад, мо маълумоти бештарша метиҳем. яъне ки Испечак намедонам куҷо шуда дӯстон азиз, хай бохтун аниқ қадам мегирем. рақамошо дар пои видео марамат занг занед, дигар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмуда гирен. марамат аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотара мондан гиред. агар ки шумо махалли квартира фурӯшӣ ки замин, мошин, мағоза чизе ки барои фурӯш доред ё ки мошин мехоҳед реклама кунед, дар номери имо ба саб рӯй кунед, мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. хонаи фурӯши назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи ёвон дар деҳаи чироғчӣ гуфтагӣ аст. дӯстон хай бохтун аниқ қадам мегирем. маҳсулоти заминашон 8 сотиқ замин аст ки 14 хона кардагӣ тайёра ки якта калидор, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, яктага бания дар берун шам ҳастай, яъне ки хона мега бо ремонти замонави таъмин аст. ҳамаи шароитош муҳайё аст. дарахтони мевадиҳанда, чойлоби ангур, обсвет ҳамаш қоидавӣ бо нархи дастрас мегӯяд мефурӯшад. нархаш 215 000 сомонӣ аст. бозам мегӯяд муомила ва савдо мекунем, мега собишон кадоме ки мехарад. ба кадоми шумо агар ҳамин хелхона лозим аст, маълумот рақамошон дар поёни видео метавонен бештар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш ки фақат лайк бутона монен. шумо агар ҳамхали хонаи фурӯшии замин, квартира чизе ки барои фурӯш дошта бошен, дар номери имо ба саб рӯй кунем, мо дар видеои оянда рекламаш мемонем. дӯстон дар аввали видео ваъда кардем ки мо аз шаҳри Душанбе заминҳо дорем, яъне ки дар ин видео заминҳои мо набуда ки монда натонистем. дар видеои бегайна, яъне ки видеои дигарида албатта заминҳои фурӯшӣ аст аз шаҳри Душанбе арзон, яъне ки дар видеои оянда албатта мегузорем, дар видеои оянда тамошо кунед, яъне ки узри зиёд ки дар ин видео заминҳои Душанбе нағунҷид. албатта дар видеои оянда албатта заминҳои Душанбера мемонем пешкаштон мекардем. ин буд хонаҳои фурӯши мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.